раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳри душанбе ҷиҳати пешгирии омилҳои хатар оид ба панҷшавӣ ва аз байн бурдани ҳолатҳои мубталошавии шаҳрвандон ба бемории сироятии коронавирус COVID-19 тибқи нақшаи алоҳида дар хатсайрҳои амалкунандаи дохили шаҳрӣ ва терминалҳои мусофиркашонии ҳудуди пойтахт чорабиниҳои мақсаднокро роҳандозӣ намуда истодаанд. зимни гузарондани чорабиниҳои мақсаднок аз ронандагони воситаҳои нақлиёти мусофиркаш ва мусофирони дохили онҳо риояи ҳатмии истифодабарии ниқобҳои тиббӣ ва дигар лавозимотҳои барангезандаи бемории мазкур, пешгирии ҳолатҳои аз меъёри муқарраргарда зиёд савор намудани мусофирон дар ҳудуди шаҳри Душанбе талаб карда шуда истодааст. ҳамчунин дар постгоҳҳои доим амалкунандаи бозрасии давлатии автомобилии километри 9 роҳи автомобилгарди Душанбе-Ваҳдат ва чорбоғи роҳи автомобилгарди Душанбе-Чаноқ воридшавии воситаҳои нақлиёт ва мусофирони онҳо бе ниқоби тиббӣ ва дигар лавозимотҳои барангезандаи бемории мазкур қатъиян манъ карда шудааст. ҳангоми гузарондани чорабиниҳои мазкур 3 далели бе ниқоби тиббӣ идора намудани воситаи нақлиёт ва зиёда аз 13 далели аз меъёри муқаррар гардида зиёд савор намудани мусофирон ошкор ва ба қайд гирифта шуд. камбудиҳои ошкор гардида ба пуррагии наворбардорӣ гардида дар роҳхатҳои ронандагон камбудиҳои ҷой дошта дастнавис гардида акси ронандагон дар сомонаи расмии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе ҷойгир карда шудаанд. 3 далели бениқоби тиббӣ ва идора намудани воситаи нақлиёт ки ба корхонаи ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди нақлиёт, ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Сорбон 14 ва Азия Экспрейшн мансуб мебошанд ошкор гардиданд. аз ҷумла Шамсинов Идибек Зоҳидович, ронандаи Мерседес Спринтер, рақами қайди давлатияш 5585 ТТ05, Раҳматлоев Сунатулло Убайдуллоевич, ҷамъияти саҳомии шакли кушодаи Мехкалон 50 хатсайри 25, Холматов Муслиҳиддин Нурович, ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Муҳаммадҷони Д, Мерседес Спринтер, рақами қайди давлатияш 2082 ТТ05 хатсайри 2, Назиров Маҳмадалӣ Сулаймонович, ронандаи Мерседес Спринтер, рақами қайди давлатияш 8410 ТТ01, корхонаи воҳиди давлатии автобус 3 хатсайри 1, Соҳибназарзода Бобоҷон Соҳибназар, ронандаи автомашинаи Мерседес Спринтер, рақами қайди давлатияш 4312 ТТ05, ҷамъияти саҳомии кушодаи Мехкалона 50 хатсайри 25, Одинаев Сидиқҷон Маҳмадуллоевич, ронандаи Спринтер, рақами қайди давлатияш 9139 ТТ01, ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Корвонсарой хатсайри 5, Саидов Атовулло Содиқович, ронандаи Мерседес Спринтер, рақами қайди давлатияш 7338 ТТ01, ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Нақлиётгаз хатсайри 11, Саидов Саидбек Эргашалиевич, ронандаи Мерседес Спринтер, рақами қайди давлатияш 5966 ТТ05, корхонаи воҳиди давлатии автобус 3 хатсайри 1, Мирзоев Шовали Имомалиевич, ронандаи Мерседес Спринтер, рақами қайди давлатияш 8550 ТТ01, ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Нақлиётгаз, Назиров Манучшер Сулаймонович, ронандаи Мерседес Спринтер, рақами қайди давлатияш 4298 ТТ05 хатсайри 11, ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Нақлиётгаз бе ниқоби муҳофизавӣ, Алиев Карим Исмоилович, ронандаи Мерседес Спринтер, рақами қайди давлатияш 2233 ТТ05, ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Сорбон 14 хатсайри 15 бе ниқоби муҳофизавӣ. роҳбарияти раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе аз роҳбарони корхона ва ширкатҳои нақлиётӣ хоҳиш менамояд ки ҳангоми хизматбарӣ дар хатсайрҳо дастуру супоришҳои вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистонро оид ба риояи гигиенаи шахсӣ, масофаи гардиши бехатар ва истифодаи ҳатмии ниқобҳои тиббиро қатъиян риоя намоянд.